Ки Land Cruiser Prado пурсидагӣ буден, хоб, ин якта солош 2008 май, истеҳсоли Дубай ай. Ҳозир ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, бинен, хай бухтон, задний камера кор мекуна. Уҷа чанд қа доравад яка? Растамошка ҳуҷа. Растамошка шидагия, як сол ҳуҷҷат ҳам дора. Амортизаторш простой, вакуум нест. Амортизаторош? Простой амортизатор, бе вакуум. Араба. Серияда 4 WD. Даро электропакет ҳамаш озян найпеш. 4 куба. Пробег чанд қа дора бад примерно? Пробег 196 та. Хоб, 196 ҳазор пробег дорад, коробкаш автоматай, хоб, кондиционершам кор мекунад. Ҳоз як пеш мерем, бачаҳо, як пеш ҳам мегирем, бинен. Касои да маъқул мешавад, занг мезанед, хай бу барои шумо пурратар маълумот метавад, бо арзонам мешавад. Хоб, мотор шаш силиндрай. Чандай объёмаш? 4 куба. Чор, а? 4 куба, 6 цилиндра. Хоб, газа бензин, газ евро 4 бошад? Газ евро 4. 15 литр расход дорад. Газ хат ё бензин? Газ бензин ҳам 15 литр мехӯрад. 100 километр мегардӣ. 100 километр 15 литр. Хоб, чанд сумай баъд як ҷои сум гириш? 200 тай бо савдо мешавад. Хоб, 200 ҳазор, бачаҳо, хай номерош ҳама мемонум, занг мезанед, бо арзонам мешавад, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Караван хати алиш мешавад. Алишам меша, хе вариантҳо дорад. Караван хати. Нами Астраҷиш ё караван простой? Астраҷи караван. Астраҷи караван хати алишан мешида. 918 48 36 17 занг мезанем, хай бо пурратар маълумот мегирем. Бачаҳое ки Lexus-ҳои GS 300 пурсидагӣ буден, хоб, ин якта солош 2008, истеҳсоли Европай. Объёми моторуш се ай, газа бензин. Мо як салон шам мегирем, салон шам як бинем. Хоб, даруш электропакет, мультирул. Коробкаш автомат, кондиционершам кор мекунад. Люк ҳам дорад. Ҳам чанд хар аз худ дошта бошава? Кондиционер хар 10 тада 65 ҳа? Ҳуҷҷатҳоша чанд хар гуфтӣ? Хоб, то охири сола ҳуҷҷат дорад. Чанд сумай баъд нархшака? Номро телефон тавонем. 904 45 46 45. Бачаҳое ки Карола як пурсидагӣ буден, хоб, ина якта солош 2007, американкашай. Ҳозир ҳама ҷо шахшу манавор мегирем, бинен, хай бухтон. Хоб, задний камераш кор мекуна, номерам дора, то моҳи май 2021 ҳуҷҷатҳошай. Хоб, чор дараш электропакет ай. Ҳозир як ай пешам мегирем, бачаҳо, як ай пешам бинен. Хоб, коробкаш автомат ай, кондиционер кор мекунад, ҳафта пилот. Хоб, люк надорад. Созай мошин тоза хушрӯа. Хоб, объёми мотораш як ҳашти се пай, газа бензин. Хоб, чанд сум шид баъд яка нархаш? Панҷоҳу чанд? 52 000 бачаҳо хай занг мезанем бо муомила дора бо арзон мешавад. Хоб номро телефон тавон монем. Номро телефон тавон. 988 98 43 68. Хоб занг мезанем бачаҳо бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хеле масъалаи задагӣ пӯсидагиш хеле ба Задагӣ пӯсидагӣ надорад. Надорам мегӯ. Баъд пӯсидагиш аз бо чӯ. Бачаҳое ки астраҷӣ пурсидагӣ буден, хоб ин якта солош 2000-ум. Хоб номер дора ки ҷода гаштагия ба? Ёвон да мошини ёвона. Не ки ҳам бисёр ҳам подписчикои ман тараф ёвон мошинҳое мекунам. Не ягон чи гуфтагӣ моши бимонем саршаи видеода барои бачаҳои муҳоҷир. Барои бачаҳои муҳоҷир гуфтанем ки салому алайкум. Бачаҳо мошин 100%, хеле ягон проблема надорад. Хоб Хат мегирӣ, ҳай мекунӣ, кондитсионераш кор мекуна, ходовой, падовой, баллон, малон, ҳамаш гуфти вақео яхшӣ. Созев ҳа? 100%. Хоб газу бензин ай бачаҳо, объёми мотор 1,6. Салон шак мегирем, салон шак бинем. Хоб дута электро коробкаш механика, кондитсионериш кор мекунад. Уҷа чанд ха дора ба? Як сол. Ҳуҷҷат 9 моҳ. Хоб 9 моҳ уҷа доштае, оз як ай хафоам бинем. Я ҳами краскаш родной ё ки? Краска родной, братан. Хоб чанд сум баъд ҳамин ҷои сумгириша нархе бугӯ ки барои бачаҳо бо занг Барои бизананд. бачаҳои ғариб 43 000 бо савдо мешавад. 43 та бо савдо мешавад. Номро телефон бугӯ. 93 891 64 64. Хоб занг мезанем. Мегирӣ? Биё хай мотор шак бинем. Не, братан, моторш тамошо кун. Сӯзи хан кори мотораш. 100%, брат. Занг мезанем бачаҳо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо арзонам мекунам. Бачаҳое ки 99 пурсидагӣ буден, хоб ин якта солош 2001-ай. Ҳозир ҳама ҷо шахшума навор мегирем, бинем хай бохтон. Сарсияниш бад нест мошина. Уҷа дора бад яка? Як сол уҷа, газу бензин, моторш якнима? Карбюратор. Чанда объёмаш? Як чиз карбюратор мегӯяд. Инжектор не, карбюратор. Ин карбюратор хуш мефаҳмад. Инжектор дора, карбюратор дора, ин карбюратор. Хеле масъалаи задагӣ, пӯсидагиш хеле ба. Дора камзан бе камер намешад дора. Техника ин 92 000 сол 20 сол шуд мошин. Сола хеле 14 та. Хоб як сол уҷа дора бачаҳо, бад нест состояние мошин. Оз як салон ша мегирем, салон ша як бинем. Э дурун кун ҳамаш тенҷ аст. Хоб чанд сум бад нархи шира? Номро телефон табгу монем. 94 904 07 07 77 77 76. 76. Занг мезанем, касои да маъқул мешавад бачаҳо, бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад, бо арзонан. Астраҷи караванаш бачаҳо, солош 2000-ум, свет металлик, номерам дора, чор баллони нав, состояние мошин соза. Хоб на уҷат кардия, яксола уҷат. Ҳозир агар пеш мегирем як хоб объёми мотор 1,6 16, газу бензин а? Газу бензин. Чӣ хеле бади рака кори мотораш? Ҳозир салон шав мегирам бачаҳо, салон шав бинед. Хоб коробкаш механика хан, кондитсионерш кор мекунад ира? Кондитсионер кор мекунад. Барош электропакет. Хоб чанд сум ай бади нархшака? 45 та мегем бо савдо мешавад. Бо ҳам номро телефон тавон монем яксара. 93 93 569 569 15 15 07. Занг мезанем бачаҳо, хай бо муомила дора. Бачаҳое ки хонда кор пурсидагӣ биден, хоб ин якта солош 2007, японка. Ҳозир ҳама ҷо шахшуба навор мегирем, бинен хайбохтон. Объёми мотораш 2.4, бензини холӣ. Умуман газ задидагӣ неста. Чӣ хеле бад кори моторашам. Аксара моторашам бинем. Чанд хар аз худ дора барами? 8 та да трасса, 10 та да шаҳр. Даруни шаҳр да 10 та, трасса да 8 та. Хоб, айчо снимат карга, ҳуҷҷатҳош тамом шуда агай бачо. Хоб, чор дарш электропакетай. Пробег чанд ха дора? Хоб, коробкаш механика, кондиционершам кор мекуна. Боз як пробегшам мегирем бачо, як пробегшам бинем. Хоб, 368 ҳазор пробег дошта. Ям шарда гаштаге ба. Чӣ хеле баъд масъалаи задагӣ, пусидагӣ надорам? Хиди ташкагӣ. Хоб, чанд сумай баъди якам я нархе бигӯ ки бачаҳои Россия занг бизананд. 40 ҳазор оха. Хоб, номерош мемонам, бачаҳо занг мезанен, хай бо айноми канали Автолайф салом расонен, бо муомила дора. 885 88 64 55 кор мекунам, ха? Бо номерои ҳам кас набоша бо.